Quotex и казиноай ва дар Quotex кор кардан дуруст нестай, барои ки қиморай. Видеоро тамошо кунед бародаро, ҳозир ҳамаша мефаҳмонам ки барои чӣ дуруст нестай дар Quotex кор кардан ва барои чӣ Quotex и казиноай. Салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали Бизнес TG. Айни ҳол бисёр шидаи одамое ки обучение мезгаронанд, курсҳошонро мефурӯшанд ва чиро ёд метиҳанд? Трейдинга. Ва ман мегӯям то ки Quotex трейдинг нестай. Ин мнение май, ман мегӯям ки трейдинг нестай. Нигоҳ кунед бародаро. Quotex худаш чие? Quotex як платформа ҳасте ки ва ё как биржа хучона муаррифӣ мекунанд ва одамода имконият метиҳанд ки савдо кунанд дар бозор, яъне ки савдо нева ставка кунанд. Чӣ кор мекунем? Мо дар биржа савдо мекунем, мо мехарем ягон чиза арзонтар ва қиматтар мефурӯшем. Дар бозори биржарам ҳастаи чизое ки дарст нест моро кор кардан, яъне мусалмоно ҳаромай бигем. Бо ҳастаи чизоеш ки ҳалолай. Шумо бояд пеши кор кардан бифаҳмед ки кадомаш ҳаромай, кадомаш ҳалол. Мо ята видео караву метавонед дар канал омада тамошо кунед. Ва именно Quotex ҳаромай. Кор карданаш ҳаромай. Нигоҳ кунед барои чӣ? Барои ки ин чиз худаш хеле гуфтем казиноай. Ва шумо вақте ки ягон чиза мехарен, технически анализа истифода мебарен, анализ мекунен ва ҳамон чиза мехарен, шумо намехарен, вай да ставка мекунен дар болоравӣ ё поёнравиш. Ва ай ҳамин сабаб шумо пул кор мекунен. Агар ки допустим $100 монен, медонед ки шумо агар ки дар уҷа 90-95% мисол дахолиш боша, ё шумо $95 кор мекунед, ё $100 тона полни бой метиҳед. Шумо ранги казино да мебаред, сума ставка мекунед, агар ставкатон гузашт, чӣ кор мекунед? Мебаред. Агар назгашт, не. Ака нигоҳ кунед. Quotex дар ягон давлат регистратсия кардагӣ нестай. Официални ба қайд гирифтагӣ нестай. Хичава дар бисёри давлатҳо Quotex бинариум пакет апшиён и барномаро ҳамаша маҳкам кардагиан, заблокировать кардагиан ва одамо ба воситаи бигем ки VPN метавонанд омада кор кунанд. Барои чӣ? Барои ки ино мошенниканд, я намуди мошенникии худаш ва кораш дуруст нестай. Шототона метавонанд ки заблокировать кунанд. Мо дар бораи мавзӯи видеои дигарам кардагӣ бидем дар канал ва бо саволо бисёр мешава ки видео кунем, мақсад ошултар фаҳмонед. Нигоҳ кунед. Дар казино ҳозир мегӯмтон ки дар казино ягон бор шумо намебарем. Барои чӣ? Барои ки шумо дар Quotex дар казино против бигем ки казино кор мекунед. Ва казино всегда мегӯям выигрыши. Казино ҳама вақт мебара. Ва одамое ки именно дар казино агар ки дидагӣ бошад, вақте ки бисёр мебаранд, бисёр бурд мекунанд дар казино, казино чор спискашон мекунанд. Ва мо ҳам хешидагием. Вақте ки соли 2017-18 мекора мекардем, мо намедонистем ҳаром ҳалол буданша. Ва хиёл мекунем чизи соза, на осар кардагӣ будем. Ва вақте ки бисёр мебаридем, депозитомона зиёд мекардем, шотоиморо маҳкам мекардам ва менавистем, мегуфтам ки ай сабабе ки шумо нарушад кардем. Мо нарушад кардагӣ набудем. Просто баъд фаҳмидем ки ҳамин чиз казинои, ҳамин чиза естественно бояд ҳам хеле шава ки мо набарем ва казино бубаранд. Ака нигоҳ кунед, ҳастанд блогеро, ҳастанд гӯё экспертҳои ҳамин соҳа дар Тоҷикистон ки шумо дар нишон метиҳанд бесплатни обучение доранд, даже ё ки курсҳое доранд ки $1,000,000 мефурӯшанд, обучение мезгаронанд ва дар шумо чӣ дана мегӯянд ки ҳамин чиз дарст нестай, кор карданаш ҳамин ҳаромай, ҳамин чиз барои чӣ ҳаромай? Намегӯянд ҳамин чизоро ва хай шояд бигӯянд, шояд мисол хатон интихоб дар хатона интихоб кунед, накем ҳамеша бояд бигӯянд ки барномаое ки ва ё истифода мебаранд, пакет апшиён, бинар апшиён ё ки Quotex дигараш, ҳама ино ягон основание, ягон бигем ки дар ягон давлат бояд официально, яъне ки ба қайд гирифтагӣ нестанд. Ва любое время метавонанд маҳкам кунанд, сумои шумо бисӯзада уҷа. Ака нигоҳ кунед, чӣ фоидаи вай одамое ки дар шумо курс мефурӯшанд? Якамаш ки шумо вақте ки сум мезгаронед дар шототон ва ё 40-50% дар шоти ҳамон одамое ки именно ба ссилкаҳои ва ё даромадагиен, дар шоти ва ё меравад, дар ҳолате ки мисол шумо суматона бой метиҳед, ҳама сум дар шоти, нимаш дар шоти компания меравад ва ними дигараш дар шоти шумо меяд. Дар шоти ҳамон одамое ки шумо ба ссилкаҳошон даромадагиен ва асоси фоидаи ва ё ҳамин ҳисобай. Ва ё ай суми чӣ хиёлтон ки мераванд дар дигар давлатҳо дам гирифтаистанд. Ай суми ки шумо бой додагиен ва ё сделкаҳоишон нишон метиҳанд, ай 10 сделка, агар 2 сделкашон гузаштагӣ боша ё ки на 5 гузаштагӣ боша, минусҳоашон нишон наметиҳанд дар шумо, фақат сделкаҳои плюсҳоашон нишон метиҳанд. Ва ё қадар шумо хиёл мекунед ки ва ё ҳамашон миллионеранд, сумдоранд, инфатсигананд. Ман мегӯям инфатсигананд. Барои чӣ? Барои ки ва ё именно бигем ки шуморо заманид мекунанд, як кори мекунанд ки
язали фрептон мекунанд ки шумо ҳамин кора кунед ва шумо ҳамин ҳисоб даромад мебинед. Шумо ҳисоб даромад намебинед. Ҳисоби шумо намо одамо даромада нама авай одамо мебинанд ки шумо обучение метиҳанд, силкошон роӣ мекунанд, ба силкошон медоранд кор мекунанд. Ядо проверкашон кунед бигӯед ки чи ман метавонам ки отдельно без силкаи шумо бидорам бисёришон наметавонам мегӯянд. Ҳамин шояд ягон чиз бигӯяд ки майла. Лекин в основном даромади ҳавайо ҳамин ҳисобад. Агар не худаш одаме ки дар рӯз $10,000 кор кунам мисол гирем, ягон вақт обучение намефурӯшад бародаро. Биша шумо худтон бифаҳмед. Гуфтем ки квотекси сармоягузорӣ нест. Шумо дар оҷа технический анализа истифода мебаред, не ки технический анализ барои ки графики рынка именно квотекс. Ва худаш и графика копирует карда мемонад, графики чон надоранд. Любое время шуморо метавонад ки против шумо кор кунад квотекс. Барои чи? Барои ки ва вақте ки мебинанд дар як ҷо ликвидность зиёд шидагиам, ставкошон дар як ҷо зиёд шидагиам одамо, мисол суми калон мондагиам, метавонад просто ҳамон ҷо биамара маҳкам кунад. Ва дар ҳамон ҳолат минус табарад, технический анализ шумо даже фоида намекунад. Ва истифода мебаранд технический анализ ма намедонам барои чи. Ҳеҷ чиз трейдинг нест худаш. Трейдинг дигар трейдинг ҳамие ки шумо метавонед дар аксия, дар облигатсия, ки дар мисол крипта, дар дигар чизҳо истифода барем, ана реальный трейдинг е бародарон. Ба фикрам ки маънои гапа фаҳмиден, мақсади мара фаҳмиден. Агар ки ягон саволотон боша, ягон чизои нофаҳмогӣ боша, метавонед ки нависен дар комментарий ва фикротонро бинависен ки оё ман даруст гуфтам ё ки шояд ман хато кардагӣ бошам, метавонед ки бинависен, бигӯед ки мақсад фикри худтона